футбол то он даме зебо аст ки баъзе бозингарон даҳшатнок нагарданд ин гуна футболбозон бо буданашон тарс дар дили рақибон меандозанд гапзари кадом бозингарон мерафта бошад роҳат шинед ва маълумотҳои ҷолибро аз ин навор пайдо кунед дӯстон наворимо бо дастгирии ширкати як с омода шудааст рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва кефсентҳои баланди ширкати якx боз ҳам ҷолибтар гардонед онҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канали дунё бароятон дастрас мебошад ана барои обначиёни канали футбародарон бошад иқдоми махсус омода намуданд ки дар аввалин пардохт бо помакҳоди тohфoт ба ҳисоби шумо то сад доллар бонус дода мешавад силкаи заруриро дар комментария мегузорем ба ҳама муваффақият аз барандаи рекорди корти зарди тезтарин дар футбол вин ҷонс оғоз мекунем вини ҷонс ҳеҷ гоҳ ба футболбоз монанд набуд ба инам нигона карда ӯ бозингари калидии дастаи уимблдон дар соли 198 ба ҳисоб мерафт вин ҷонс дар сеюмин сонияи бозии ҷоми лига дар соли 1992 номашро дар варақчаи довар навишт фаъоли кардааш ҷиддӣ буд ва довар бефикр корти зард ба ӯ нишон дод ҳамин рекорд ҳам дар автобиографияи вин ҷонс ҷой гирифтааст даҳшатнок будани ӯ рӯй рост ба ҳама маълум буд чун дар ҳолати дигар ӯ рости камера аз байни пои бозингари нюкассл қапида буд ҳайрон намешавем баъди ба филмҳо рӯй оварданаш ба ӯ аслан нақшҳои криминал роҳзан ва дигар нақши бераҳмиро медоданд винни ҷонс курномаи бачаи бераҳмеро дошт шояд аксари шумо ин бозингаро надонед вале терри батчерам замони хело бадҳайбат буд ӯ бо тамоми ҳастӣ барои даставу кишвараш бозӣ мекард ба ин нигаред акси ӯ аз марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳони соли ҳаз98ашднӯ муқобили шветсия чӣ қадар даҳшатнок буданашро нишон медиҳад ӯ дар оғози бозӣ дар бархурде аз сараш захмӣ шуд вале то охир гӯё чизе нашуда бошад бозӣ мекард ҷолибаш ин буд ки ӯ бо ханда бозиро ҷанъбаст намуд охир ин хел бозингар киро наметарсонад медонед тарҷумаи номаш ҳам қассоб мешавад ки як омили дигари тарс аз ӯ мегардад бозингари батайбати дигар нил радок аст замони ӯро қавитарин бозингари футбол меномиданд бо эри кантана бетарс баҳс мекард ҷоғи питер бирслеро беҷо кард ва ҳарду пойи энди колро шикастааст ҳамаш дар вақти бозӣ дар ливерпул буд вале медонед чи чанд сол баъд рӯйрост гуфт ки ӯ ҳарду пои колро шикаста намехост балки як тоашро лақабаш лезва ва дигар ҷои маълумоти бештар додан нест ппамаст яке аз мастерони бозии дағал дар футболи муосир дилхоҳ коро мекунад ки рақибон дар майдон роҳгум зананд барқаст зарар расонидан ва тӯбро бо зур ба рақибон задан пепе ҳама коро мекунад ки тӯбро ба даст орад ё ин ки рақибонро роҳан шикаст диҳад дар эл классикое барқаст ангушти мессиро зер карда буд ва каскереро хар бар ин лағар чап намудааст инҳо аз ҳазору яду ҳолати дағалбозии пепе мебошанд дар бозӣ агар ҷароҳат гирифтан нахоҳед хубаш аз пепе хело ва хело дур гардед акнун аз бозингари реал мадрид ва бозингари собиқи барселона пабло алфаро менигарем мас рекорди ӯро дар корти сурхи бештар доштан дар лалига серхио рамос шикаста буд ҳаминаш бас аст ки ба чӣ кор қодир будани ӯро дарк кунед махсусан ангушташро ба ҳар сурохие ки ёбад ҷой мекард ки рақибон ба дарвозаи дастааш наздик нашавад вале пабло аз ҳад бисёр даҳшатнок буд ба ҷуз инҳо боз роҳи кингс ҳам ҳаст ки корномаи алф холландро ба анҷом расонида буд барои қоидавайронкуниаш узр напурсид ва боз рақибу дашномам медод ҳама маҷбур буд то аз ӯ тарсад петер шмехейро ҳам бояд қайд кард ӯ ё дашноми баланд мекард ё бо сабаби скандинави буданаш бе сухане бо зури ҷисмонӣ корашро мекард аз скандинавия боз латанам ҳаст ки камие аз дигарон надорад амалҳояш маҷбур мекард ки дигарон аз дур бо ӯ сӯҳбат кунанд петрасо як бор дар бозиҳои млс ногаҳон пояшро зер кард ва аз кори кардааш пушаймон нез шудф шатаи вазнин дар вақти дар песаже буданаш хӯрда буд болои ин ҳама бо ҳамдастаи худ огучи иниев дар тамринҳои милан ҳам хархаша намудааст ин маънои онро дошт ки ягон кас вале ягон кас ҷуръати сарбасар шудан бо златанро надошт охир ӯ камарбанди сиёҳи теквандоро беҳуда нагирифтааст ку ин ҳама умиди тарс доштан аз ибрагимович мешуд оливер кан бад ҳайбати навбатӣ қади баланд надошт вале ҷуръати калон ба фикрам ӯ дар вақти бозиҳояш бореам ханда дар лаб надошт ӯ бо дилхӯро рақибонро тарс медод хоҳ зарба хоҳ бо сухан ва ё дигар кор ба ақидаи шумо даҳшатноктарин бозингари футболӣ кадом бозингар аст дар комментария қайд карда навори ҷадидро мунтазир бошед